ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. ҳиҷомаи бепул барои шумо. Агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занен, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. Доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо. худи ҳозир ба номерҳои дару экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Тобови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян эълон карда гуфт ки дар стойка аз чемпион Илия Топурия дида зуртар аст. албатта ки ман арзандаи муҳорибаи унвониюм, ман довталаби рақами якум ва онҳо бояд ки ба ман ин муҳорибаро диҳанд, чунки ман чемпиони навбатии UFC мешавам. Ин камарбанд аз они ман аст. Топурия танҳо як малакаи махсус дорад, ин бокси ӯст, лекин мо бо қоидаҳои бокс намеҷангем, мо бо қоидаҳои ММА меҷангем ва ҳатто дар стойка ман аниқ аз ӯ дида зуртарам. зарбаҳои пойҳои ман, зарбаҳои кунҷи дастони ман ва бо зарбаҳои зонуҳои ман ки доимо кор мекунанд. ӯ танҳо дар бокс хуб меҷангад, аммо бошум боз гӯштин гирифта метонам. барои ҳамин ман бесаброна интизорум ба ҳама нишон диҳам ки ман дар кадом сатҳам, гуфтааст Царукян. Ногуфта намонад ки то ҳол маълум нест ки чемпион зидди ки меҷангад. ҳамчунин Арман, Педи ва Геҷи низ рақиби таъиншуда надоранд ва ки зидди ки меҷангад ҳозирашда маълум нест. ғалабаи Лерон Мёрфи дар ҷанг зидди Арон Пико ба чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский сахт писанд омад ки акнун чемпион зидди ӯ ҷангидан мехоҳад. ин нокаути беҳтарин буд. аз ин дида нокаути зуртарро тасаввур кардан душвор аст. барои ман муҳим буд фаҳмидан ки рақиби навбатии ман кӣ мешавад, ки аз ҳама зиёд ин чизро арзанда аст. ва акнун ман фикр мекунам ки ин шахс Лерон Мёрфи аст. бале, ӯ чанд ғалаба бо қарори доваро дорад, лекин ӯ ба октагон баромада дар турнири калон беҳтарин нокаут нишон дод. ӯ ғалабаҳои пайдарҳами беҳтарин дорад ва фикр мекунам ки дар ин ҷо ҳама чиз аён аст. рости гапро мегӯм, ман кӯшиш кардам ки муҳориба зидди Мавсарро ташкил кунам. ман фикр кардам ки ӯ ин муҳорибаро сазовор аст. ӯро муҳориба зидди Арон Пико интизор буд ва ман гуфтам ки хуб, ӯ Арон Пикоро шикаст дода тавонад, пас рақиби навбатии ман мешавад. лекин ӯ аз муҳориба даст кашид ва шумо худатон медонед ки UFC чунин корҳоро дӯст намедоранд. шояд осеби ӯ ҷиддӣ буд, ман намедонам, лекин ба назарам рақиби навбатии ман Мавсар намешавад. акнун рақиб Лерон Мёрфи мешавад. ӯ Мавсарро гузашт. барои ҳамин биёед муҳориба зидди Лерон Мёрфиро моҳи декабр ташкил мекунем, гуфтааст чемпион. ва дӯстон, бояд гуфт ки пеш аз ин муҳориба Лерон Мёрфи дар рейтинги вазни ним сабук дар ҷои шашум қарор дошт ва баъди чунин ғалабаи дурахшон ӯ албатта ки чанд зина ба боло меравад ва рақиби навбатии чемпион шуда метавонад. ҳатто Дана Вайт гуфт ки ин муҳориба барои ӯ шавқовар аст. ногуфта намонад ки Лерон Мёрфи рекорди бебохт 17-0 дорад ва ӯ дар карьераи худ танҳо як ничия дорад ки ҳамон муҳориба зидди Зубайра Тухугов буд. топови ҷангори вазни миёнаи UFC Ренье Деридер ва чемпиони нави ин вазн Ҳамзат Чимаев барои муҳориба зидди якдигар розигии худро доданд. Деридер дар Твиттер оиди чемпион Ҳамзат Чимаев чунин суханҳо навишт: чемпиони нав дар гӯштин ва дар идора дар замин мастер-класс нишон дод. чунин ғалабаи ба боварӣ дар ҷанг зидди Дуплеси ҳайратовар аст. фикр мекунам ки мо бо Ҳамзат чунин муҳориба ташкил карда метавонем ки ин муҳорибаро асрҳо ба ёд меоранд. ман аллакай бо беҳтарин гӯштингири Амрико ҷангидам ва акнун барои ман хеле шавқовар аст ки худро дар муҳориба зидди беҳтарин гӯштингири Кавказ санҷум. Ҳамзат Чимаев, туро бо камарбанд табрик мегӯм, лекин ман ба ту нишон медиҳам ки бартарии ҳақиқӣ дар греплинг чӣ гуна аст. дар шартнома имзо гузор навиштааст Деридер. Чимаев бошад ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: ман бо ту чунин кор мекунам ки ту ба монанди камарбанди сафед менамоӣ, ҳабиби, навиштааст Чимаев. ва дӯстон, чӣ гуна ки медонем, Ҳамзат баъди турнири UFC 319 гуфт ки моҳи октябр дар турнири UFC 321 дар Абудаби ҷангидан мехоҳад ва Дана Вайт гуфт ки чунин вариант ба онҳо писанд аст. ва чӣ гуна ки мебинем рақиб низ пайдо шуд, акнун мебинем ки чӣ гап мешавад. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.